ҳамада салом дӯстон, муҳаммад шариф ҳастам бо шумо ва имрӯз барномаи хайрия. лайк мондана барои дастгирии барномаҳо фаромӯш накунед ва оғоз мекунем барномаро. Хуб, мебинам мешнавӣ хуб ака? Хуб, салом алейкум як бори дига. Чӣ мушкилӣ доштен ака ва сабаби муроҷиатон дар ин барномаи мо чия ва мардум чӣ гуна шумода метавона кӯмак кунад? мами зрениём паста, ду кӯдаки майда дорам. кӯдакомам ҳами хеле модарзор. Якш 10 моҳа, якташ 3 моҳ пас 3 сола мешавад. худам боша чашми ростам 2% мебинам, чашми чапам 10% мебинам. 2018 касалида гирифтор шудагима. ина муддати 15 сол лечение мекунам. результат намета, фақат пас еса. ана коз ами духтуре ки лечение мекардам дар шаҳри Уфа як духтур пайдо шудагия. ҳамун духтур барои ами мо бори касалои диагноза лечение кардеста, соси одамое ки поли намебина ҳаморо даже лечение карда соси шудеста. ҳамин духтур мада направление дод ки ҳамунҷо раве Уфа. Хуб, шумо дар куҷо қарор дорем? ман шаҳри Душанбеда, ноҳияи Шоҳмансур. Чанд кӯдак дорум гуфтӣ ака? 2 кӯдак, 3 та доштам, якумш хай гузашта шид ва харок серча буд, дини моҳо оператсияш кардан. гузашта шид, 2 та дига дорам шукри Худо. ё ҳар душ ҳами зрениёшон. Алло раҳматшон кунад. Ана шумо кор намекунед, на чӣ гуна фаҳмидам? Не, ман чӣ 2% чашми рост мебинам. чашми чапам 10% хай алҳамдулилло кам мегардам. Чӣ гуна зиндагиро пеш мебарем баъд? хай нафақа метиҳанд 480 сум, бо ҷа бародарам аста кор мекунам, як бисёре ман хонада зиндагӣ мекунам. Яъне кӯмак шумо дар лозима барои табобат, дуруст? бале, бале, табобат. баъд ин табобат шаванда ҳаст ва чӣ қадар сум гуфтагиям ва сабаби ин зрени шумо дар чӣ шудагиай? ям 2015 ҳами касал да гирифт. 2011 охирам касал да гирифтор шудам. гиҷое мерам мегам модарзода мегам. ҳами диагнози мада пардоҳои қафои чашмда. аввалан пеш аз таърихи рӯзи гуфтагитон пеш аз шумо медидин? 100% будам. Аз 100% будам. 9 сол мактаб хондам. баъд 9 сол мактаб хондам, бас кардам 100% медидам дар мактабам. табибо гуфтан табобатшаванда? не, мегам модарзода намешид. мегум анако ҳозир бошад духтур буромадага дар Уфа худаш дору тайёр кардага, одами полин кура даже лечение кардеса ва чанд курс лечение меран, аниқ намедонам чанд курс меран. ҳам хаш медонам ки якум одами тоҷики ки рафт 5 сола бача дора, бурдак уже як курс лечение кард, уже камтарак результат додеста. ва ҳамун бача одамои ҳамҷара пурсида касалиёра чӣ хеле пурсидаша, одами полин кур буда, уже як курс лечение карда, уже ҷунбиши даста дидеста. аният дигаш 7 курс лечение карда 30% дидеста. 20%, 10% ҳам лечение 3 моҳ пас бояд ҳамун укола бизани, я укола алаплан меган интернета бизане. ба чӣ қадар маблағ шумо дар розимай барои кор? барои ҳамун акае ки рафта бача буд, барои як курсиш 200,000 рубл. ака ман намедонам чанд курс мерамада. баъд шумо гап назадем мақсад ки консултировать накардем қатъиш? не, ма қатъи духтуре ки ами Тоҷикистон даста як та лечение мекардам анҷада, ҳамун қатъи ҳавай направление дод, ҳамун гуфтеста ки ҳав духтура да бура духтур через интернет хубтар мефаҳмада диагнозача. гуфт ҳозир ягона роҳ фақат да ҳамуҷа гуфт тамом. хуб, хай шумо дар экран қарор дорем, метавонем ки арзихтона бигем ягон чи дига агар илова гуфтанидо боше, ма дига саволи иловагӣ надорум, метавонем гап занем, баъдан ҷамъбандиш мекунем. ма вақти барнома кай биромадана, вақте ки биромад бо ма дар шумо рӯй мекунем, хабар метиҳем ки барноматон биромад. хай гуфтанем ки ами я дастгирӣ кунем, иншоалло мо ҳам шифоёем, бо ҳар амали нек бозгашти нек дорад. иншоалло дар ин моҳи шарифи рамазон баъд имконият боша ҳамин видеои марака тестарак агар бурорем, барои ки як ҷура Москва рафтанияй. аввал гуфтеста ки ман қатъи Уфа мерам мегада, ба я 5-6 рӯз пас вай мерам. мега Уфа мебарам та мега духтуро ҳама чӣ мекунам, тра рӯй мекунам, ба худ Москва мерам. ака нашуд тестаракш брат, иҷа ҳама навбат қатъия мисол ранги шумо ҳастаем одамое ки чӣ кардаги ба ҳастае ки бо айдам чӣ тара мисол наметонем да чӣ хеле бугум
ҳамон мувофиқи вақти занг задагӣ ки дар навбат буд, ҳам хеле навбат қатъӣ мебурояд. Агар ки ӯ рафтагӣ боша, масалан метавонед рафтан гирен охир. Не ӯ рафтагӣ нест, охи ӯ Не, Москва масалан рафтанӣ. рафтанӣ боша. Агар метавонед рафтан гиред. Не ва Москва рафтанӣ, ва меки матра Уфа мебарам, ба Уфа худам Москва мерам да. Авай просто мада чи плюс меша ки раҳпули паблиша худиш метева да чи ҳам қамада плюс меша ки мада арзон мегалта да бо як одам, барои чи ки ма худам тоқа рафта наметавонам. Бале. ҳам қамада плюс ва хуб, хай рақамҳои телефоне ки дар ҳамон картае ки мемонем дар видео пайваста, қатъи номи банк ва ному фамилияе ки ба ки оформид кардагӣ дар ма нависам бугӯ. Худоидодзода Мубориз Исмоил, Душанбе Сити ва Эсхата дорум 938 69 44 69. ва дӯсто, чӣ гунае мебинед шумо дар байни рақамҳо ҳарфҳо гузошта шудагиа. Ин ҳарфҳо ба мисли чӣ гунаи тире мемонӣ рақамҳоро ҷудо мекунӣ, ҳамин гуна нигоҳ кунед. Бале, дар байни рақам ҳарф намешавад ку рақам чинданда. Ира ма барои YouTube кардагим, чунки вақтҳои охир рақама ҳамчун маълумоти шахсӣ гуфта мушкилӣ кардааста. Як видеои хайрияра аз хотири рақам маҳкам карда будак YouTube. Барои ҳамин хотир аз ин сипас рақамҳо ҳамин гуна монда мешавад. Хоб, дар ин ҷамъ гуфтем хуб шуд барои тамоми бинандаҳо бо ма да бинависен, чунки дар рӯи экран бо ма менависам. Нависам рӯй кунем бо. Хоб, агани ака панотон ба Аллоҳ нигаҳбон боша, Аллоҳ шифотия. Вақти видео баромадан бо ма хабартон метим. дӯстон, фикр ақидаихтонро дар комментария бинависен. оиди ин хабарҳо бетараф набошен. Касе ки имконияти кӯмак кардан дорад, касе ки имконияти кӯмак кардан надошта боша, агар танҳо дастгирии шумо ҳамин мешавад ки ҳамин видео да ягон комментария монен лайкш кунем, ба ягон сайтҳое ки ҳастен падилисташ кунем, ягон кас дигар мебина ӯ кӯмак мекунад, инам сабабгори шумо мешен. Дар рӯи экрани шумо дигар видеоҳо ва ссилкаҳои лозима ба мисли ссилкаи курс ки айни замон тахфиф рафтестай ба курси блогерӣ 66% ва то охири моҳи шарифи рамазона давом мекунад. маълумоти бештарша бо будроем бибинен. Хитон ҳамада хайр то видеоҳои оянда.